мақомоти Тоҷикистон моҳои ахир мубориза ба зидди озору азияти ҷинсиро сахттар карданд ва дар як нишасти вазорати умури дохилӣ маҳз ҳамин масъала баррасӣ шуд. Назари шумо ба тадбирҳои мақомоти тоҷик чӣ гуна аст? азияту озори ҷинсӣ дар ҳеҷ ҷой қобили қабул нест, на дар хона, на дар маконҳои умумӣ ба мисли кӯча, мағоза ва ё ҷои кор. Онро набояд дар ҳеҷ як макон таҳаммул кард. мо ташаббуси ҳукуматро ки азияту озори ҷинсиро на танҳо дар кӯчаҳо балки ҳама ҷо зери назорат гирифтан бисёр истиқбол мекунем. ба фикри ман ин як қадами бисёр муҳим аст. мо бисёр умедворем ки дар баробари тадбирҳое ки ҳукумат барои расидагӣ ба ин мушкил меандешад баланд бардоштани огаҳии ҷомеа дар бораи ин масъала ҳам як бахши он мешавад. муҳим ин аст ки ҳукумат муроқиби ин масъала бошад. нақши полис ва риояти қонуну тартибот бисёр муҳим аст. муҳимтар аз ин огаҳии ҷомеа аст ки бояд аз ҳар навъи азиятуозори занон пешгирӣ шавад. бояд огаҳии писарон, наврасон ва ҷавонон боло бардошта шавад. мо умедворем tashabbусҳои ҳукумат ҳамчунин дар иҷрои қонун дар бораи пешгирӣ аз зӯроварӣ дар оила мусоидат мекунад. азиятуозор бояд дар тамоми ҷойҳо хотима дода шавад. шояд хабардор бошед ки мақомоти Тоҷикистон чандин нафарро барои азияту озори занон ҷазо доданд. ба назари шумо ин тадбирҳо дар маҳви ин зуҳурот кӯмак мекунанд? хушунат бар зидди зан ҷиноят аст ва касе ҷиноят карда бошад бояд ҷазо бигирад. ҷазо яке аз бахшҳои расидагӣ ба ин масъала аст. ин корро метавон ҳамроҳ бо ҷавонону духтарон анҷом дод то мушкилиро беҳтар дарк кунанд. чунки вақте духтарону писарон муошират мекунанд, бисёре аз ҷавонону писарон фикр мекунанд ки рафторашон оддӣ аст. шеваи муносибату рафторашон ба духтарон оддӣ аст. онҳо фикр мекунанд табъиз, задану озор додани духтарон дар кӯчаҳо як чизи оддӣ аст. фикр мекунанд ки рафторашон маъмулӣ аст. мо бояд инро бигӯем ки чунин рафтор қобили қабул нест, оддӣ нест, балки зишт аст. задани духтарон, табъизи онҳо рафтори бисёр нодуруст аст. барои аз байн бурдани ин огаҳӣ ва тарбия лозим аст. лозим аст ки кӯдаконро аз хурдӣ ба шеваи дигар тарбия кунем. барои аз байн бурдани ин зуҳурот андешидани тадбирҳои гуногун лозим аст. дар бархе аз кишварҳо ҷунбишҳои мардумӣ шурӯъ шудааст ва занон якҷо садо баланд мекунанд. бисёр хуб аст ки онҳо садо баланд мекунанд. агар нафаре ҷиноят ё рафтори ноҷо карда бошад, бояд бидонад ки подоши онро мепардозад. радиои озодӣ дар бораи парвандаи духтаре навишта буд ки дар кӯча мавриди зӯроварӣ қарор гирифт. гунаҳгорро ҷазо доданд, аммо баъдан ин духтар зери фишори корбарони шабакаҳои иҷтимоӣ ва бадгӯиҳо аз мо хоҳиш кард то он қиссаро бардорем. вай гуфт ман ҳеҷ гоҳ дигар шикоят нахоҳам кард, бигзор онҳо ҳар чӣ мехоҳанд кардан гиранд. агар шумо бо ин духтарак имкони суҳбат медоштед, чӣ мегуфтед? қабл аз ҳама мехоҳам ӯро табрик кунам ки ошкоро дар ин бора сухан кард. барои ин кор ҷасорат ва тавоноӣ лозим аст. барои ҷасорату иродааш табрик мегӯям. ман аз ин зан барои қаҳрамонияш ҳимоят мекунам, зеро вай аз ҷумлаи маҳдуднафароне аст ки дар ин бора ошкоро сухан кард. зеро ҳар боре ки мо ин масъаларо дар миён мегузорем, мавриди сарзаниши ҷомеа қарор мегирем. ҳар коре ки бори аввал сурат мегирад, аввал дуруст дарк намешавад ва мавриди интиқод қарор мегирад. бахусус дар ҳамин масъала мавриди вокуниши манфӣ қарор мегирад, чунки ҷомеа озору азияти ҷинсиро мушкилӣ намеҳисобад, аммо ӯ набояд хомӯширо пеша кунад. ҳатто агар вокуниши ҷомеа манфӣ бошад ҳам, ин зан набояд аз тасмимаш ақиб гардад. расонаҳо низ бояд дар паҳлӯи вай бошанд ва дар бораи чунин бадрафториҳо бештар матлаб нашр кунанд. ба занҳо минбаре бидиҳанд ки онҳо дар бораи бадрафтории мардҳо садо баланд кунанд. баъзан ҳатто матбуот ақибнишинӣ мекунад, зеро ҷомеа ба зидди он меравад. шабакаҳои иҷтимоӣ ҳам дар матраҳ кардани ин масъала нақши хуб иҷро карданд ва мо умедворем ин раванд идома мекунад.